орзуи ҳамсари зебо. молик орзу дошт то ҳамсари зебое чун булур сафед дошта бошад, то ӯро бубинад ва ҳама ҷамолу хислатҳои зебо дар ӯ вуҷуд дошта бошад. ба амри тақдир молик издивоҷ намуд ва вақте ба наздаш дохил гашт ва рӯймолашро ки хоси ҳар нав арӯс аст аз ӯ бардошт. як зани гандум чеҳраро дид ки тамоман дар хаёлаш ва он чи дар дил мепарваронду орзу мекард набуд. тибқи одати шаби аввали арӯсӣ бояд домод ва арӯс якҷо бо ҳам бошанд, вале молик бо шитоб аз назди арӯс хориҷ гашт ва аслан дигар бар арӯсаш таваҷҷӯҳе накард. бо чунин вазъият чанд шабу рӯз гузашт. арӯс ин ҳолатро дид, ноумед аз раҳмати аллоҳ нашуд ва ба назди шавҳараш омад ва чунин гуфт: эй молик, мумкин аст хайр ва некӣ дар бадие пинҳон шуда бошад. ин сухан ба молик таъсир намуд ва арӯсашро пазируфт ва бо ӯ наздик шуд, вале дар дил ва он чеҳрае мехост то дар ҳамсараш бубинад ӯро ором намегузошт. бори дигар молик аз ҳамсараш канорагирӣ ва дуриро ихтиёр намуд, вале ин бор тамоман аз он хона ва сарзамине ки зиндагонӣ мекард берун шуд. ин дурӣ на чанд рӯзу моҳ, вале муддати 20 солро дар бар гирифт. молик ҳеҷ намедонист ки ҳамсараш чӣ ҳол дошт, оё ҳомила гашта буд ва ё на. пас аз гузашти 20 сол ба хонаву кошона шаҳри Мадинаи Мунаввара бозгашт, то бубинад чӣ хабар аст ва ё ҳамсараш ҳаст ва наздиконаш касе бар ҷо мондаанд. ҳангоме ки вориди Мадинаи Мунаввара гашт, хост қабл аз ҷустуҷӯ намозашро дар масҷид бихонад ва сипас он чи дар назар дошт анҷом бидиҳад. ҳангоме ки вориди масҷид шуд, дид ҷавоне машғули ҳалқаи дарсӣ аст. 2 ракат намоз гузорид ва дар он ҳалқаи дарсӣ нишаст то каме истифода намояд. он ҷавон хеле хуб суҳбат мекард ва ҳама бо диққат ба ӯ гӯш медоданд. моликро тарз ва равиши суханронӣ ва баёни болиғи ин ҷавон хело зери таъсири худ қарор дод. аз ҳозирин пурсид: ин ҷавон кӣ аст? гуфтанд: ин имом Анас аст. молик гуфт: писари кӣ аст ин Анас? гуфтанд: Анас писари мардест бо номи молик ки 20 сол қабл аз Мадина ҳиҷрат намудааст ва дигар барнагашта-аст. молики ҳаяҷонзода мунтазири он буд то дарс ба поён расад ва ҳангоме ки Анас дарсашро ба поён расонид, дарҳол ба наздаш рафт ва салом намуда чунин гуфт: ман ҳоло бо ту ба хонаатон меравем ва ман назди дарвоза меистам ва ту дохили хона мешавӣ ва ба модарат он чӣ мегӯям мерасонӣ. марде дар назди дарвозаи хонаи мо истодааст ва чунин мегӯяд: мумкин аст хайр ва некӣ дар бадие пинҳон шуда бошад. Анас ҳам он чӣ ба ӯ гуфта шуда буд, онро ба модараш расонид. модараш ҳангоме ки ин суханро шунид, дарҳол бо чеҳраи кушод ба писараш Анас гуфт: писарам, бишитоб, дарвозаро бикушо, падарат омадааст пас аз чанд вақти набуданаш. хонандаи гиромӣ, ба суханони ин зани саҳобия хуб андеша кун, хосатан занҳои гиромӣ. нагуфт ин падари ту ҳаст, пас аз он ки моро 20 сол партофтану аҳамият надодан баргаштааст. инчунин ҳаргиз дар ин муддати 20 сол боре ҳам дар назди писараш Анас падарашро ба ибадӣ ёд накардааст. ин вохирӣ миёни падар ва писар ва арӯси ҷавоне ки 20 сол дар интизори шавҳар буд, хело гарм ва самимӣ буд пас аз набудани ин 2 даҳа аз ҳаёти онҳо. инак расидем боз ба поёни як навори дигар. то наворҳои оянда, сар баланду хонобод бошед.